як бор дигар салом алейкум подписчикои топ мошинҳо бародароҷон меҳната қадрдонӣ кунед борон нагуфта гармира гуфта навора барои шумо пешкаш мекунем бародароҷон лайкҳоро ҳатман бизанен қариб як видео мепартон бародароҷон қариб 1 соата 2000-3000 просмотр мегирад не ки лайкош бениҳоят систай лайкоша бизанем бародароҷоно лайкҳоро ақаллан 1000-1500 кунем ки то як навори мора як бародари ғариби мо ам бина лайкҳоро обязательно бизанен аввал стопка баъд лайка биза худо хоҳад бо мошинои арзона мепартоем ҳама бародароҷон Opel Duty солуш боша акай 2001 буд ё 99 99 сол танировка ҳуҷҷатош шанқа ака чанд қай танировкаш 3 моҳ танировка дора ҳуҷҷатои солнаш то моҳи март марҳамат бародаро нарушка краскаш кор надора дискои 2001 дора бародароҷон танировкаи 50% марҳамат як ҳолати багажошо намедем барое ки ношониҳо бисёр задаги меша мошини яка нозада будай пластмас иҷаш нест бародароҷон сидагӣ надоштай мошинаи учёт бировардагӣ транзит тайёр утилизатсия ҳама чиш зарондагӣ кардагӣ ҳолатҳои балнош боша як 70% дари қафо электропакет салон латасалон ай болош чихол кашдагӣ потолокшам свети латагӣ регировка боковой дора бародароҷон ҷош камтар ҷои чиш паридагӣ нестай ҷош карбон викадагӣ ҷои климат контрол дарои пешам электропакет 4 дар электропакет пробегш боша 134000 обогрев сидени доштай тс доштай як капо чамек шо яка марҳамат ҳолати моторш фартуки пеш ба гуфтимо нозада чашкои пеш марҳамат устотона бо биёрем бинем бародароҷон нақш боша ака мега задагӣ пусидагӣ надора масъалаи задагӣ пусидагӣ ба фикрам ҷавоб савол ҷавобай нақш боша 40000 сомон ака боз муомила дора рақамота мегӯй ака 935 33 82 33 марҳамат рақамо зери навода бародароҷон занг занед дар тамос буред марҳамат астраҷи караван бародаро як бародармо бисёр хоҳиш кард чанд сумеам бошан боша қимати арзона як табанавор биги парто рости камай астраҷи караванҳои солҳои 2003 инжектори кам ба навор мегирем ба кадом хотир кам ба навор мегирем бениҳоят қимат чидагиан ҳозир бовар кунем бародарон нархш боша 70 60000аша бовар кардам бозор данест ай 60 болоан 58 там нест 60 там нест 70 75 80 ҳазора бо ҳамёрам харидестан савдошон созай иракаҷон солаш 2003 танировка ҳуҷҷатош чанд қай 6 моҳ танировка дора 8 моҳ ҳуҷҷат марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем номерош мега ака 0201 ага номерош падарка чи номеро падарка ҳолатҳои дискабалон нав дискои селекшн баковиёи бедман нарушка краскаш без сарапина кор надора фари қафошам 2003 будай задни вид камера доштай марҳамат ҳолати қафош боварку тоза куштагӣ ама чи химиска кардагӣ ҷокои задагӣ тайёрай шторкошам ҷош dabдай ҳолати тарафшам нарушка краскаш кор надора аркошам пусидагӣ нест бародаро ҳамаш лезва дарои қафо ручной скамейко латасалон айболош чихолои борикои хушрӯ кашдага потолок тоза химиска кардагӣ тайёр дарои пеш электропакет регировка боковой колсадор 2003 колсадор меша мултирулдор коробка боша механик монитор доштай марҳамат як капо чой мекунем мебинем мотор боша мотори инжектор набуда мотор 1.616 икатек кашон бад нестай ҳолати фартукша бародаро бинем бё ака чишдамо бинем не заводи чи накакам хе бинем шака чашкош бародаро ҷон нозада будай фартукшам нозада ланҷроно барое ки ҷош дай ҳамаш қачидагӣ нест мотор ака масъала намехӯра расход надора гарантияш қатъиен масъалаи задагӣ пусидагӣ любой хел ҷавоб гарантияш қатъиен нархи чанд сум ака
78000 сомон ака мега боз муомила дорам. Марҳамат рақамошро мегирем, зери навордан унум занг зане. Рақамо чанда ака? 35 34 501. Марҳамат рақамо зери наворда бародарҷону занг зане. Марҳамат бародарҷон, хечбеки трафика солиш боша 97 дискачои рамашкадор. ҳуҷҷатҳои солнаш то ҳами январ абдай бигем як чанқа меша, як 9 меша, 10 меша да. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем, лайкора обязательно бизанед. ҳолати краскаш кор надора бародаро пешош. Марҳамат ҳолати қафош бисёр данои бакошон пусидаги меша, яка пусидаги надошта. Бампер қафош ҳами камбудиш ҳами да ки ҳами сиёҳ шаққати бампер қафо як краска талаб да тамом бардаро. Марҳамат ҳолати чашкош ҳам мебинем, чашкош варид нест. Газ дошта, бовар ки қафош ҳам на варид дошта, на кафидаги, чашкош ҳам варид нест. ҳолати қафош газ, бензин ҳарш кор мекуна кан? Кансанеш ҳам кор мекуна? Обшивко салон, тигр салон 97 ҳами салон мешава бардаро, потолок тоза. Дидари пеш электропакет. Скамейкаш бардароҷон ҳамҷаш камтарак кандаги будай, тамом бардаро. 186000 пробег, коробка боша механик, кондиционер дор будай. Як капоч ҳам мекушо, як кабинем. Як капоч акшо ака. Марҳамат ҳолати фартукша мебинем бардаро. Марҳамат ҳолати фартукш бардаро, чашкои пеш варид нест. Мотор боша модул 1.6 простой. гази простой будай. Ака мотор коробка хадавои расход надора, мотор масла намехӯра ака. Камбудӣ надора? Чӣ камбудӣ дора машина ака? Ан бампер қафоша гуфтагим бардардум. Нархш боша 35000. 36000 сомон ака мега. Муомила меша, конкретно муомила меша. Рақамота мегӯй ака? 118 11 12 70. Марҳамат рақамо зери наводай бародарҷон занг занед дар тамос бӯед. Марҳамат бародарҷон, Hyundai Elantra солиш 2018 сол. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем бародарҷону. Нарушка краскаш без сарапина ягон кор надора, мошин подвесной вардоштаги тайёра. Диска балнош нав. Марҳамат ҳолати қафош краска талаб нест, кор надора. Марҳамат ҳолати тарафшам то заводской чизош бидай. Ламинатои заводской да бари парог мешаванд бардаро. Дарои қафо электропакет, сери салон. Салон химическа кадаги тоза тайёр, мошин тоза ба фикрам кам гаштаги. Такси гаштаги нест уғяка. 4 дар электропакет, блокировка дар, бакавои қачавак, регулировка бакавои ду тарафа мултирул. Коробка боша автомат, климат контрол, бор компьютер. Обогрев сидени дошта боша. Обогрев сидени надошта. Ака пробег чанқа боша ира? 139000 пробег дора. Як капоч ҳам мекуша, як кабинем. Марҳамат бардаро, ҳоз як ҳолати моторша мебинем. Абиё мотор чанд ака 10 ё 2.4? 1.616. Моторои донси 1.616. ҳолатои чашкош нозада. И мошина ака корейка ана? Иш Америка. Барои ки корейкош ҳама сайда, и Америка будай вариантиш. Нархш боша 99000 сомон ака мега, боз муомила дора. Ака рақамота мегӯй? 107 сетаси. 107 сетаси. Солиш боша 2018 бардаро, солишам 99000 ака мега, боз муомила дора. Вариантои алиш аст ака? Вариантои алиш набудай, суми нахд. Марҳамат занг занед дар тамос буред. ҳуҷҷатҳои солнаш ане ки нагуфтем. Утилизатсия ҳама яксола кадаги тайёр. Марҳамат сечкачаи абёни элеганс. Солиш боша 90 ё 2000? 99 тоза бародароиҷон, лайкора бизанед. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Мошин умуман кор надора, нарушка краскаш без сарапина. Дискои рамашкои худаш, балонош 90% бад нест. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. ҳолати қафошам краска талаб нест, ягон камбудӣ надора. Чашкош ҷои чиз варид нест ака? Марҳамат як ҳолати бисёри ба сечкахаро, бисёрш ҳамҷошон бардаро чӣ хеле хитом медонен, мепусанд, аяка пусидаги надоштай.
чашкош губкават кадаги варид надора ака? Надора. Ака мега мошин полни шумализатсия губкават ҳама чиш кадаги мошин мега срипи бад мерава. Марамат як вулат салонша тамошо мекунем. Дари хафо электропакет мебел салон. Салон жилата салон ай болош чухулои 1100 кашидаги, потолокш тоза. Марамат коробка боша автомат, обогрев сидени, асер, 4 электропакет. Пешти приборш колсадор бардорои ҷон хушруб дай. Пробегш боша 171,000. Ака капо чамек шой матоша бинем. Ира танировка қати уҷат солна шанхай ака? Е танировка надорам. Уҷат солна шанхай? Надора. Уҷат солонам надора. Хобу. Мошина ака мега пастани хоб буд. Чанги моторови. Марамат ҳолати фартукш бардорои ҷон. Мотор боша 2.4 6 цилиндрай. Марамат ҳолати чашкош бинем. Ака задаги дора ё надора? Не. Чашкои пеш варид нест. Ягон жварид надора. Масъалаи кузов да ҷавоб мегӯя ка? Конечно. Марҳамат бардорои ҷон. Нархш боша 69000 сомон мега ака боз муомила дора. Ака рақамо тамети? 582 582 300 93 хати 93 582 300 93 582 93 582 300 300. Марҳамат бародарои ҷон рақамо зер навудар занг занед дар тамос бурем. Марҳамат бародарои ҷон астраҷи солош 2000 боварка астраҷича зур меҳнат кадаги мошина учёт бировардаги тайёр. Акаи танировка уҷатош чанд қай? 4 моҳ уҷат дора, 4 моҳ танировка дора. 6 моҳ уҷат дора, 4 моҳ танировка дора. Марҳамат ҳолатҳои балнош як 90 нав дискаи соткагӣ мошин 2000 тоза. Спойлери опси доштай бардаро мошина учёт бировардаги тайёр транзит. Боварка мошинча бениҳоят хушрӯча. Худо хоҳад ира ба фикрам мевардорам. Наршам бад набудай. Ясм қимат беҳимат меган. Дарои қафо мебел салон кадаги бардаро қафо ручной скамейкои 2000 тоза, лата салон потолок тоза. Марамат ҳолати пешошам боварку хушрӯ кадаги дай мебел салон дарои пеш электропакет регировка боковой рулошам то рулошам боварку меҳнати сахт кадай ака. Коробка боша механик кондитсионер. Ака кондитсионерш кор мекуна? Кондитсионерш кор мекуна? Пробегш боша 438000. Я капоча кушо ака. Ака мега кондитсионер 100% кор мекуна, ях мега. Хники зур мекада мега. Марамат ҳолат ча мебинем. Марамат ҳолати фартукш бардаро чашкои пеш варид нест, пусидаги нест. Ака задаги пусидаги дора ё надора? Надора. Мотор боша 1.16 боваркам 1.6 простой 1000 бури мотор хубе ки парида мера. Газ евро 4 дора простой. Гази простой доштай бардаро. Нархш боша 58000 сомон мега ака боз муомила дора. Ака вариантои алиш ҳастай? Вариантои алиш ҳам дай. Вариантора мега ака мақсад бигам ба чӣ мошина алиш мегам. Рақамоша навор зери навор даёну. Рақамо чанд ака? Чанд рақамо дака? 937 12 04 83 972 00 78 00. Марҳамат бардаро рақамо зери наворда занг занед дар тамос бурем. Марҳамат Hyundai Tucson солаш боша 2011 мошин гаштаги вагони нест, гаштаги хай гаштаги то гаштагира дора. Састаниш бад нест. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем, лайкора биза тила мезанем. Нарушка краска кор надора без сарапина. Марҳамат ҳолати қафош. Акай Америка ё Европа? Дубайша ё? Дубай бидай бардаро ҷон комплектатсияш ба фикрам бад несозай. Дарои қафо электропакет, потолок панорама, скамейко кожини айболош чихоли лата кашдаги. 4 электропакет, баковой қачавак, регировка баковой, яктарафа мултирул, коробка боша автомат. Ана борон серьёзный бад гирифт. Я капоч амекшо ака.
Ами ака хона би хона я. Марамат ҳолати моторош. Аби моторош чанда яка? Ди простой. Ди простой марамат чашко задагӣ нест, аккумулятор рака мегар навад. Солна уҷад на. Як сола ҳуҷат на. Сумуш шанс мека? 150,000 баъд мешавад. 115,000 сомон ака мега боз муомила дора. Рақамо та мегӯ яка? 2 4 та 1 388. Марҳамат рақамо зер навода занг зане мега ҳамаш не мошине ки ма партофтесам занг зане конкретна салбо дора муомила дора занг зане дар тамози муомилаи хуб қадиброин иншоалло ки мошина гарени арзонтон мета.